нафарҳое ки депортатсия доранд, нафарҳое ки судебнӣ доранд, нафарҳое ки пеш документ накарданд, нафарҳое ки штрафи зиёд ва ё штрафи насупорида доштану беаҳамиятӣ карданд, нафарҳое ки печати фалшивӣ доранд, нафарҳое ки ном фамилия алиш кардагиянд, нафарҳое ки рӯшон дар сурати паспорт монандӣ намекунанд, нафарҳое ки печати Туркия, Армения, Қазоқистон ва ё дигар шаҳрҳоро доранд, нафарҳое ки паспорти нав кардагиянд ва нафарҳое ки гуфти рӯзҳо подозрительни метобанд. салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо дорен. Иншаллоҳ ки хубен. Видео мешавад дар масъалаи мардуми ай Тоҷикистон меомадагӣ ки айни замон вазъият чӣ хелай. Видеоро ҳатман то охирша тамошо кунед ва нафарҳое ки ният ба Россия омадан надоранд, фикр мекунам тамошо кунанд хубтарай, то ки чӣ хеле ки дар шабакаҳои интернетӣ мебинен мардум дар аэропорт хобанд, мебинен депортатсия карда рӯй кардастиям, бигем ҳамин хел азоб накашана, ҳамин хел саргардон нашаванд. Фикр мекунам беҳтарин ай. ва нафарҳое ки тамошо дорен, лайк ва обуна шидана биҷиқем барои паҳн шидани видео ва пешравии канали мо беҳад дастгирӣ хуб мешавад, ҳам миннатдор мешем. нафарҳоеда ки билет дар кор мешавад, ай Россия ба Тоҷикистон рафтан, метавонед номерҳои мондагида муроҷиат кунед. Ай Тоҷикистон омадан фақат шаҳрвандои Россияда ва ё нафарҳое ки шаҳрвандии дутарафа доранд, ҳамовода билет гирифтаистем, тамом. хуб, сар мекунем мавзӯъро. Аввалан нафарҳое ки дар Россия қарор дорену ҳуҷҷат надорен, то ҳамин 9 апрела бигем, то ҳамин праздникҳоро як камтарак беҳудагардӣ накунед, хубтар е, барое ки чие ки ба чашмам дидам, ҳатто дар ҷое ки зиндагӣ мекунам дар як рӯз 2 бор документ пурсидам. вазъият камтарак назорат сахттар ай. ва нафарҳое ки ай Тоҷикистон омадастиянд, чӣ хел аҳволаи айни замон. масъалан мегирем аэропорти Домодедовода. самолёт мефарояд, мардум мебарояд, нафарҳое ки камбудӣ надоранд мебароянд, бигем ждат накардан маншон намекунам, ва нафарҳое ки камбудӣ доранд як бори дига тафтиш мекунанд ва агар камбудӣ дошта бошанд депортатсия мекунанд, рӯй мекунанд, ва агар камбудӣ надошта бошанд баъда як чанд соат манъ кардан, дуюм бора тафтиша гузаштан, иҷозат метиҳанд ба Россия даромадан. аэропорт вунуквада чӣ хел шидааст. мардум мебиёяд, самолёт мефарояд, як самолёта бигем ҳамаша манъ мекунанд, ҳатто нафарҳое ки ягон камбудӣ надоранд, шид ҳолатҳое ки то бегаҳ як рӯз, 2 рӯз, ҳатто 3 рӯз ҳам бигем манъ карданд дар аэропорт ва дидем ки чӣ хел азоб кашиданд. нафарҳое ки ай вунукова билет дошта боше, ютер вазбурат надора, вале дертар монен, хубтар ай билетҳотона. ва кадом нафарҳоро манъ мекунанд, депортатсия мекунанд, рӯй мекунанд, нево манъ мекунанд, як бори дига тафтиш мегузаранд, номбар мекунем. нафарҳое ки депортатсия доранд, нафарҳое ки судебнӣ доранд, нафарҳое ки пеш документ накарданд, нафарҳое ки штрафи зиёд ва ё штрафи насупорида доштану беаҳамиятӣ карданд, нафарҳое ки печати фалшивӣ доранд, нафарҳое ки ном фамилия алиш кардагиянд, нафарҳое ки рӯшон дар сурати паспорт монандӣ намекунанд, нафарҳое ки печати Туркия, Армения, Қазоқистон ва ё дигар шаҳрҳоро доранд, нафарҳое ки паспорти нав кардагиянд ва нафарҳое ки гуфти рӯзҳо подозрительни метобанд, иёра бигем манъ мекунанд, як бори дига тафтиша мегузаранд. нафарҳое ки паспорти нав доранд, агар ягон камбудӣ надошта бошанд, бо бигем иҷозат метиҳанд баъда як чанд қадар манъ кардан, чӣ хеле ки гуфтем. нафарҳое ки печати Туркия, Армения, Қазоқистон ва ё дигар шаҳрҳоро доранд, пурсупоз зиёд мекунанд, барои чӣ рафтен ва баъдаи рафтан ба Россия омаден документ карден. мешавад ҳолатҳоеша ки бигем мегардонанд, мешавад ҳолатҳое ки баъдаи пурсупоз иҷозат метиҳанд барои ба Россия даромадан. ва нафарҳое ки забони русиро намедонанд. баъдан инҷа чандин нафарҳо гуфтанд телефонҳомо намекунанд, ҳатто ютуб ки кадом каналҳоро тамошо кардагем, кия ба чӣ ном сахранид кардагем ва дар галерея чӣ суратҳо дорем. яъне нафарҳое ки омаданиен чиро бар назар бигирем ки ба сабабҳои хурдам дар чандин видеоам гуфтум, метавонанд гардонанд, метавонанд депортатсия кунанд. оли баъзеҳо мегӯянд ки мардумеро ки гардондагиянд, депортатсия кардагиянд, бале ҳатто нафарҳое ки депортатсия надоштанд, ба як савол бигем, ба як камбудӣ, ба як чизе ки пеш аҳамият намеоданд, манъ карда, депортатсия карда рӯй карданд. барои ҳамон дар чандин видеорам гуфтем ки айни замон ба Россия омадана тавсия наметем ва ҳатто худмонам билет нагирифтаистем ки то ки камбудӣ нашавад. нафарҳое ки моро тамошо дорен, нагем ки мардума метарсонад. ҳолат шидааст. як рез мебиёяд
бе камбудӣ мегзара, як рейс дигара манъ мекунанд. Ҳамин хел ҳолате бигем айни замон. Ва нафарҳое ки ай Россия ба Россия парвоз мекунанд мегӯянд ки морам ҳамин хел манъ мекунанд, яъне внутренний рейсҳодам небигем. Шумоам чӣ хеле ки автобусда мешинед, регистратсия мегзарен, тамом миёен, мефароен, бе таможни контрол мебароен. Ҳамин хел аҳволай иншааллоҳ ки фаҳмонда тонистагем ва саволҳое мешавад ки дар видео гуфтагӣ набошам ё фаҳмонда тонистагӣ набошам, метавонед дар комментария нависед. Иншааллоҳ ҳаракат мекунем дар ҳамун комментария ҷавоб диҳем ва агар ки надонем пурспос карда дар видеоҳои оянда шумода мерасонем. Ҳамин қадар маълумот, боқӣ паноҳи Аллоҳ. Миннатдорум ай ҳаматон бошем.